бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи тенниси кишвар дар майдони тенниси муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 1 шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теннис баргузор шуд. Дар маросими кушодашавии ин чорабинии варзишӣ муовини раиси вилояти Суғд ва муовини раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирии соҳаи варзиш ёдовар шуда зикр намуданд, ки дар давоми солҳои истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи варзиш ва дастгирии варзишгарон аз ҷониби давлату ҳукумат иқдомҳои саривақтии муфид роҳандозӣ мешаванд. ҷалб намудани аҳолии кишвар, хоса ҷавонон ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба шумор рафта, таваҷҷуҳ ба мустаҳкам кардани базаи моддию техникӣ, тарзи ҳаёти солим ва тарғиби васеъи он байни қишрҳои ҷомеа то рафт меафзояд. боиси хурсандист, ки сокинони вилояти Суғд, хоса намояндагони қишрҳои ояндасози кишвар, ҷавонон варзишро гарави саломатӣ дониста барои пешбурди тарзи ҳаёти солим кӯшиш мекунанд. Воқеан муносибати ҷомеа ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ беҳтар гардида, иштироки фаъолонаи сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят дар чорабиниҳои варзишӣ аз мавқеи ояндабинии мардум ва ҷонибдории онҳо аз тарзи ҳаёти солим башорат медиҳад. қайд карда шуд, ки аз нав кушода шудани гузаргоҳҳои сарҳади давлатии ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Қирғизистон имконият фароҳам овард, ки минбаъд варзишгарони ин ду кишвари дӯсту ҳамсоя бештар дар чунин чорабиниҳои варзишӣ иштирок намуда малакаи маҳорати худро баланд бардоранд ва робитаи дӯстии Тоҷикистону Қирғизистон боз ҳам беҳтар гардад. Я из Кыргызстана, города Ош. Мы приехали сюда по приглашению Таджикистана. Нам очень понравился турнир, и нас очень даже хорошо встретили. Это все было на высшем уровне. Спасибо всем, что поиграли. На таких соревнованиях мы получаем больше опыта, и также это укрепляет нашу дружбу между странами. Мы будем участвовать на таких соревнованиях, найдем больше друзей. В дальнейшем, я думаю, наша дружба будет все крепче и крепче. дар ин чорабинии варзишӣ наздик 50 нафар варзишгар аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистону Қирғизистон иштирок намуда байни ҳам маҳоратсанҷӣ карданд. иштирокчиёни мусобиқа аз истиқболи гарму самимӣ, меҳмоннавозӣ ва роҳандозӣ намудани чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ изҳори сипос намуда, баргузории чунин чорабиниҳои варзиширо дар таҳкими тарзи ҳаёти солим, мустаҳкамшавии дӯстӣ ва баланд гардидани малакаи таҷрибаи варзишгарон муфид арзёбӣ карданд. این نمودی ورزش به من خیلی معقول است. کوشش میکنم که در آینده در مسابقه ملتر اشتراک کرده جاهای سزاوار رو گیرم و پرچم تاجیکستان رو بلند بردارم. мусобиқа дар намудҳои инфиродӣ, ҷуфтӣ ва dastavӣ ҷараён гирифт. дар намуди инфиродӣ ҳам байни писарон ва ҳам байни духтарон мақоми аввалро варзишгарони ҷумҳурии Ӯзбекистон соҳибӣ карданд. дар рақобатҳои инфиродӣ ва ҷуфтӣ ҳам байни писарон ва ҳам байни духтарон мақомҳои аввалро варзишгарони ҷумҳурии Ӯзбекистон соҳибӣ карданд. дар ҳайати dastavӣ ҷои якумро варзишгарони ҷумҳурии Ӯзбекистон, мақоми дуюмро тими ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷои сеюмро варзишгарони кишвари мо соҳиб шуданд. ба ғолибону ҷоизадорони ин чорабинии варзишии байналмилалӣ медалу ифтихорномаҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар фазои тантанавӣ супорида шуданд.